оянда. Хоб, якуми чизе ки мехоҳам ки шумо фаҳмед, шумо бояд фаҳмед ки анакун харидор уже дига шудагӣ. Ҳамин клиент уже дига шудагӣ аст. Мана мисол клиенте ки 2010 буд, клиенте ки 2025 ин тамоман разни клиент. ҳозир ҳамина шумо бояд фаҳмед. Мумкин ки даже шумо парикмахер доред, мумкин стоматология доред, мумкин ки шумо магазини либоса доред, мумкин ки шумо мороженое мефурӯшед. Фарқи назар. Чӣ мефурӯшед фарқи назар? Неки ҳамон харидори шумо медонед чизаш дига шудагӣ, выбораш дига шудагӣ, интихобаш дига шудагӣ. А ҳисоби чӣ интихоби клиент дига шуд? А ҳисоби чӣ? Нигоҳ кунед. Пештартар чӣ хел буд? Ҳамин харидор информация кам дошт. Аз ҳисобе ки кам информация надошт, ҳамин чизе ки шумо пешниҳод мекардед, ҳава харида мерафт. Шумо чизе пешниҳод мекардед, вай информация кам дошт ки анализ кунад. Бисёр харидоро аз ҳисобе ки информация надошт, интернет набуд, технология намефаҳмид, бисёр ҳамин клиентҳо ҳамин кора намекард. Ҳамин чизе ки шумо мегуфтед, ҳава қабул мекарду, аз рӯи ҳаваи кор кардан мегирифт. ҳамин чива бурд мекардед шумо? Бисёр одамо бурд мекард, агар ки медонистед аз куҷо арзонтар бора харам, куҷо оварда фурӯшам, тамом. ҳама қадар чиза донистан дар кор буд, тамом. Медонед чӣ хел буд? Ман хотирам бас даже якта мисол мебарам, механдед озне ки солҳои 96 ҳамин Зафаробод ман слитра меовардам. Медонед одамо намедонистанд ки автобусҳои Экарус ба ман слитр бор карда меовардам. Автобусҳои Экарус шаб ба меистод, вай Зафарободба, гостиница Зафарободба, якум рейсаш мебурмад соати 6, дуюмаш мебурмад соати 7, сеюмаш, а якумаш 4 мебурмад. 4 мебурмад, дуюмаш 6 мебурмад, сеюмаш 8 мебурмад, сари 2 соат. Баъд мебурмад соати 12, соати 2, соати 4 бегаҳӣ. Ман ҳамин сет автобусе ки вай ба меистод, гостиница ба ҳамин таги ҳава пур мекардам слитра. Якта Экарус 10 тонн слитра меовард ман ба. ҳамун соло на таможникҳо медонистанд ки Экарус слитр дорад, на гаишникҳо. оё мошини грузовой медоштанд, Экаруса ҳеҷ ки намедошт. Пассажир не, автобус пури одамад. Ман ҳамина бур тагаша пур мекардам, даже тагаш ба ҷо намешуд, байни коридораш мепартофтам халта, баъзан вақт ҳамин таги пои скаменкова мепартофтам, бечора одамо ҳамин хишта меомад. Медонам ака ҳамун соло ҳамин хел буд, мардум беминнат буд. ҳозир ин гапҳо мумкин нашавад, ҳамун соло мардум беминнат буд, вай буд. Мақсади гапи ман ки ман меовардам ҳамин каҳбозор айгӯ ёва соли 96 гапам, каҳбозор мефуровардам, ҳамун якум ризқати худам меомадам. ҳамин каҳбозор мефуровардам, то дуюм автобус омадана ҳамин 10 тонна ман фурӯхта тамом мекардам. ҳамин каҳбозор ба ман 1 сум, ним сум камакак арзун мекардам, чем тамоми панҷшанбе бозору ҳамин ҷо. ҳамин ёва ба ҳама шолидоро ҳамаш аман мегирифт. меомад мегирифтанд. ана дуюм мошин ки месеюмаш, ман ҳава гирифта қистакӯз мебурдам. бо қистакӯз ба камтар қиматтар мефурӯхтам. бозори қистакӯз ба. аунҷо мебурдан Қирғизистон, аунҷо мебурдан Конибодом, аунҷо мебурдан Исфара. Ман нормально пул кор мекардам.